давоми соли равон дар доираи эълони соли маърифати ҳуқуқӣ бо иштироки намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб бо ҷалби доираи васеи сокинон ва кормандони касбу кори гуногун дар асоси нақша чорабиниҳои таъсис додашуда як зумра силсила чорабиниҳои мақсадноки маърифатӣ баргузор шуд. ҳадаф аз баргузории чорабиниҳо амалисозии дастуру супоришҳои роҳбари давлат ҷиҳати эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ ва дар ҳамин замина пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон, тақвияти маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва тарбияи ватандӯстии насли ояндасоз дониста мешавад. аз рӯи таҳлилҳои коршиносон ва масъулони ниҳодҳои дахлдор эълони соли маърифати ҳуқуқӣ токунун нишондодҳои назарраси манфиатбахшро дар ҷомеа ба бор овардааст. асоси маърифати ҳуқуқӣ аз дониш сарчашма гирифта, вақте ки инсон дониш дорад, ӯ аз қонунҳо огоҳ мебошад. дар асоси гузаронидани суҳбату вохӯриҳо назар ба ҳамин давраи соли гузашта, имсол ҳуқуқвайронкуниҳо дар ҳудуди минтақа камтар гардидааст. тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба қонун ва таъмин намудани волоияти он ба роҳ мондани усули ҳамкории самараноки давлат ва ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз ҷумлаи ҳадафҳои аслии соли маърифати ҳуқуқӣ мебошад. давоми соли ҷорӣ вобаста ба эълони соли маърифати ҳуқуқӣ дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ низ токунун як қатор озмуну чорабиниҳои маърифатӣ, конференсияҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва барномаҳои мукаммали ҳуқуқӣ амалӣ карда шуданд. баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии аҳолӣ омили асосии эъмори давлати ҳуқуқбунёд, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва таъмин намудани волоияти қонун мебошад. масъалаи маърифати ҳуқуқӣ дар соли 2004 яке аз масъалаҳои мубрам ва актуалӣ ба ҳисоб меравад, зеро дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2004 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид ва тавре асосидори солу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд менамояд. баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии аҳолӣ омили асосии эъмори давлати ҳуқуқбунёд, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва таъмини волоияти қонун мебошад. бо баланд гардидани сатҳи маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, шаҳрвандон на танҳо ҳуқуқу озодии худро дарк мекунанд медонанд, балки ӯҳдадор ва вазифадор мегарданд ки ҳуқуқу озодӣ ва шаъну шарафи дигаронро низ эҳтиром намоянд. бояд қайд намуд ки сатҳи маърифати ҳуқуқии аҳолӣ бояд ба як сол вобаста набошад, зеро риоя намудани санадҳои меруқӣ ва қонунҳо яке аз вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд ба шумор меравад, зеро тибқи моддаи 10 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дошта меъёрҳои он мустақиман амал мекунанд. соли 2024 эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон боис бар он гашт, ки ба ин муносибат ҳамкориҳои шаҳрвандон бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар боз ҳам наздиктар шуда, дар ин давра баргузории чорабиниҳои мақсаднок низ тақвият ёфт. давоми соли ҷорӣ амалисозии иқдоми мазкур муайян намуд, ки ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ дар ҷомеа, мубориза бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, аз байн бурдани тамоюли манфии падидаҳои халалдоркунандаи тартиботу оромии ҷомеа ва амнияти миллӣ, решака намудани ҷинояткорӣ дар байни наврасону ҷавонон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ заминаи мусоид гузошт.